ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ҳама каса хуш омадед ба шабакаи Қадамшоҳи Соёв. Дӯстони азиз, мехостам имрӯз дар бораи як таксии граница гап занам. Такси ай шаҳри Иркутск. Як апа бега ба ман занг зад ки ҳами бадбахти палид, ҳозир номрашо дар бораи экран мемонам. Ҳами бадбахти палид духтаракҳои тоҷика, духтаракҳои мусулмона граница мебара, дара издиватса мекуна, гап мепартоя, ғам дода мебара, ғам дода миёрада. Миха ҳозир дар охири видео навори ҳами апара мемонам. Бидурои хитон тамошо кунен, гӯш кунен чӣ мега апа. Видеоро паҳн кунен ба дигаро ки ҳами бадбахти расвои палида бубинанд дигаро. Ба ҳами одам граница нараванд, наёянд, як худозадаи паст будай. Барои он ки нахо ки духтари мусалмона таҳамтари гапҳои пасту баланд бугӯи ғам битӣ чӣ барӣ мега 6000 граница чӣ буд. Дагавор кард ки 6000 мебара миёрам, 9000ша гирифта. Болои иқа ғамаш дода, иқа азобаш дода, баленсаш то баленсара бурдастша, баленса овардастша мехай. Хай худаш апа нақл мекуна, шумо худтон гӯш кунен, хулоса брорен, навора паҳн кунен ба дигаро, фикри ақидатонро дар поини навор бинависен. То наворҳои дигар худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои аҳли ислом, ман мехостам як чия бифаҳмонам шумода бародарон. Дар шаҳри Иркутски як бача граница мебарад. Як духтари мусулмона граница бурдаем. дар ҳаққаш бисёр ноҳурматӣ бисёр кардагиай. Бародарон, илтимос, ба номи Худо, ман дурӯғ намегӯм, ай барои Худо. Граница бурдан, ноҳурматӣ дар ҳаққаш кардан, ба ҷое ки як ҳурмату як иззату ба ҷои ранги хоҳара апа бара, ин хел не. Духтарака бисёр дарах ғам додиянд. Гап партофтай, имина ҳамуш шафиё, номуш Расул. Илтимос мекунам, бародарон, ҳамин хел одаморо гирем фаҳмонен ки як духтари мусулмони тоҷика дар ҳаққаши хел ноҳурматӣ накунанд. Гирифтай бурдай, ҳамин хел ҳар хела гапо партофтай, духтара гуфтай лезет нака ман шу дорам, ҳамутарам лезет, гапошон гирехтай, духтарака ай мошин берун партофтай. Хестай бо ай думаш дайда омада ба ҷои апаҷон бахшиш дар мошин шин, не, ин гапо не. Шатақатӣ, мушқатӣ задай, дар мошин ба зурӣ партофтай. Как будто ин ё хоҳаршай, ё заншай, ё дигар арӯзшай. Нахоҳ ки дар ҳаққи духтари мусулмон ҳамхелӣ кунанд. Бародарон, шумо дар ки ҷоен? Дар ки ҷоен ки дар ҳаққи духтари мусулмон дар шаҳри ғарибӣ ноҳурматӣ кунанд? Двойной бо пула ай дасташ гирифтиянд. 6000 дагавор, 9000 диси духта гирифтиянд. Ҳамин дар куҷо туғри мебияд? Бо задай, бо пул гирифтай. Граждани Ӯзбекистон, илтимос мекунам, гирен ҳамхеле ахмақора фаҳмонен. Шонло ба амри Худо мо дар Худованд спурдагишем. Шонло Худованд саришташ мекуна, вай пуле ки гирифтаги вай насиб намекунай. И задана ки духтарака кадай ҳолиам ба худ намеяд, танош сиёҳай, ягон кас ба додаш намераса. Бародарон, илтимос мекунам, бетараф набошен. Ман ҳамин видеоя дар канали Акай Қадам, илтимос чок видеои мана пускай бародаро бибинанд, тага як духтари мусулмони дигар ҳамин хел накунанд. Бетараф набошем бародарон. Дар шаҳри Россия ба ҷое ки мусулмон дасти мусулмон шагира инеш ин ёрдам кунад, ин хел нест ноҳурматӣ. Тем более ки ин бачаак бошад, ту я шапалоқ я шаташ зани ҳеч не. Ин духтаракай фарай чӣ дора? Я шата я шапалоқ задай, духтарак касал шай, дар қафои мошин ба балнисара бурдиянша. Даже ягон чине бо аққорат када ба балнисара бурдай, бо гурозит када ихели ухели. Ой дар куҷо туғри мея? Ба номи Худо. Ба номи Худо ки ман дурӯғ намегӯм. Дурӯғ намегӯм. Ҳақиқата ин. Ин видеои ман ҳақиқата. Ба номи Худо. илтимос мекунам бародарон, бетараф набошен. Видеои мана хушро гӯш кунен, ҳамхеле ахмақора гирен, илтимос фаҳмонен. илтимос мекунам бародарон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.